Салом алейкум ба ҳама подписчико ва подписатса мекардагиҳои канали Бохтар Диҷей. Аввало дӯстони гиромии ман, хушомадед ба канали мо, ба канали Бохтар Диҷей. Нури дида тоҷисар. Кадомед ки подписатса накардаед, ҳатман бояд подписатса кунӣ, зангулаша биҷиқӣ ва скриншот карда да ҳамин рақамҳои ватсапи мо равона кунӣ ва ному фамилиятан низ мақсад равона кунӣ. дӯстони гиромӣ, дар ватсапи мо занг назанед, фақат смс бинависед. смс навистен, мо ба шумо билети шуморо равона мекунем. ҳозир мо 8000 подписчикем. 9000 мешем, 50 приз разыгрывать мекунам байни подписчикои худам. Чихеле ки ба ҳамагон маълумай, мо ҳам конкурси бепул ташкил кардем ва ҳам конкурси ба пуле дорем ки яъне хелашид рафтестай. Кадоме мехоҳад дар бозии ба пули мо, кадоме мехоҳад дар бозии бепули мо иштирок кунад. Ва аз шумо чӣ иҷа кардан дар кор? Подписатса, лайк, поделиться, то ки дар муддати кӯтоҳ 9000 подписчик шидаву бозии худмона мо сар кунем. Ба ҳама барор бо як бори дигар бо эҳтиромона хоҳиш мекунам, дар ватсапи мо занг назанед. ватсапи мо дар хонаи, дар компютерай мо ба шумо ҷавоб додан наметонем. Фақат бинависед, саволои ҳар яки шуморо мо обратно ҷавоб мегием. шумо подписатса мекунед, зангуларо меҷиқем, скриншот карда дар инами ватсапе ки намҷавоз мебирояд, номере ки ҳаминҷа мебирояд, дар ҳамин ватсап равон мекунед ва дар ин номеро ҳатман занг назанед бародарон. Бо эҳтиромона ҳаматхоҳиш. Фақат роҳи кунед, тамом. 9000 подписчик шидем, мо ҳамон рӯз конкурси бепули худмона сар мекунем. призои конкурси бепули мо чияй? 3 телефони Samsung A10, наушники беспроводной ва смарт чиси. хушомадед як бори дигар. ҳатман видеоро лайк монда поделиться кунед ва дар комментарияш ҳар яки шумо бояд бинависем ки мо проверка мекунем кадоме ки подписатса кардагия ё не. дӯстони гиромӣ, баъдан мо билетҳои шуморо равона мекунем. воқеъ дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон. худо нигаҳдори ҳар яки шумо бод.